ҷавонони шаҳри Турсунзода сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дастгирӣ намуда, бахшида ба рӯзи ҷавонон ки ҳамасола 23 май ҷашн гирифта мешавад ва бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон як чорабинии фарҳангию фароғатӣ ва варзишӣ таҳти унвони шоми ҷавононро ташкил намуданд. дар чорабинӣ аз тарафи ҷавонон намоиши ҳунарҳо, барномаҳои ҷолиб, саҳнаҳои диданӣ, суруду таронаҳои ватандӯстона намоиш дода шуд. ҳамин аст ки наврасону ҷавонони шаҳри Турсунзода ҷавобан ба ғамхориҳои ҳукумату мамлакат, махсусан асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саъю талоши хешро ба донишандӯзӣ, интихоби касбу ҳунарҳои муосир, ободиву пешрафти сарзамини аҷдодӣ, ҳимояи ватан, рушди илму техника ва бунёдкорӣ равона сохтанд. мо ҳамеша тарафдори чунин барномаҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва барои боз ҳам рушд ва нумун намудани соҳаи тандурустӣ, соҳаи солимӣ гардонидани халқ ва миллати хеш ҳамеша дар кӯшиш ҳастем. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ба барномаи омоданамудаи ҷавонон баҳои хуб дода, онҳоро боз ҳам дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ, меҳру садоқат ба ватан даъват намуданд. ҳамин тавр чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ ва варзишии ҷавонон то дергоҳ дар мавзеъҳои зебои шаҳр бо иштироки васеъи ҷавонон идома кард.